салом, шаҳри охирин хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 2 апрели 2020 сол аст. дар ӯзбекистон боз 9 ҳолати нави сироятёбӣ ба коронавируси COVID-19 ба қайд гирифта шудааст. шумораи умумии беморони сирояти коронавирус ба 190 нафар расид. хабар медиҳад радиои озодӣ бо истинод ба хадамоти матбуотии вазорати тандурустии ин кишвар қаблан сардори сарвазифати давлатии санитарии ӯзбекистон Нурмат Атабеков хабар дода буд ки аз 90 нафар бемороне ки дар беморхонаи таҳқиқотии вирусологӣ дар Тошкент бистариянд, 5 нафарашон дар ҳолати вазнин қарор доранд. то кунун дар ӯзбекистон аз вируси COVID-19 12 нафар беморон шифо ёфтаанд. аз 1 апрел бо сабаби бад шудани вазъи эпидемиологӣ ба шаҳрвандони синни аз 65 сола болои Ӯзбекистон тарк кардани хона манъ карда шудааст. ин тасмимро комиссияи махсуси ҷумҳуриявӣ оид ба назорати коронавирус қабул кардааст. мин баъд ба шаҳрвандони аз 65 сола боло иҷозати тарки манзил дода намешавад. танҳо ташриф ба дорухонаҳо ва мағозаҳои хӯрокворӣ ва мавриди маҳсулоти ниёзи аввалия дар наздикии ҷои зисти онҳо иҷозат дода мешавад. қаблан мақомоти ӯзбекистон истифодаи мошинҳоро бо ҳадафи шахсӣ бо сабаби коронавирус манъ карда буданд. манъи он то 20 апрел эътибор дорад. ҳамлу нақли шахсӣ бо нақлиёт дар айни замон танҳо дар ҳолатҳои фавқулода истифода карда мешавад. тоҷикистон ният дорад ки ҳаҷми барқи тавлидшавандаро дар нерӯгоҳҳои барқии обӣ афзон кунад. тибқи иттилоот тоҷикистон дар соли 2020 ният дорад ки истеҳсоли қувваи барқро ба 21 миллиард киловатт-соат баробар кунад. қайд карда мешавад ки ноил шудан ба ин нишондиҳанда тавассути афзоиши иқтидорҳои истеҳсолӣ дар нерӯгоҳҳои барқии обӣ ва нерӯгоҳҳои ҳароратӣ ба нақша гирифта шудааст. тибқи маълумоти расмӣ дар соли 2019 дар тоҷикистон беш аз 20.6 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ тавлид шудааст ки нисбат ба соли 2018 4.7% зиёд аст. аз ҷумла нерӯгоҳҳои барқии обӣ беш аз 19.1 миллион киловатт-соат нерӯи барқ тавлид кардаанд. дар соли 2019 тоҷикистон тавассути интиқоли нерӯи барқ ба кишварҳои ҳамсоя тақрибан 91.3 миллион доллар фоида ба даст овардааст. аз ҷумла содироти барқ ба Ӯзбекистон, Афғонистон ва Қирғизистон анҷом дода шудааст. имсол тоҷикистон ният дорад ки бо хориҷи кишвар беш аз 3 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ содир кунад ки дар ин хусус Спутник Тоҷикистон хабар медиҳад. шумо хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. дар русия дар бадани кӯдаки навтавалладшуда табибон нишонаҳои коронавирусро пайдо карданд. хабар медиҳад рӯзномаи «Известия». طبق اطلاع رسانه‌ها قبل از تولد مادر کودک تحلیل کرونا را گذرانید که نتیجه مثبت نشان داد. حادثه تولد کودک با گرفتاری به کرونا در مسکو در بیمارخانه کلینیکی رقم 15 به نام فیلا تفرخ داده است. دکتران میگویند که تحلیل کودک نوزاد برای گرفتاری به کرونا موجودیت وجود داشتن سیرویت را در بدن آن نشان داده است. معلوم می شود که این زمان مادر و کودک در بیمارخانه تحت نظارت طبیبان قرار دارند. یادآور می‌شویم که امروز در روسیه بیش از 15000 بیماران گرفتاری کرونا به قید گرفته شده است که اکثر مبتلایان در مسکو میباشند. سناتوران امریکایی حزب کمونیست چین را در دروغگویی و پهن کردن تبلیغ نامطلوب در مورد سر زدن کرونا ویروس ابدار کردند. ادعا درباره شمردن فوت کرونا ویروس در ایالات متحده آمریکا نسبت به چین دروغ است، گفته است سناتور امریکایی بن ساس در اظهاراتش در کنگره آمریکا روز چهارشنبه. بن ساس اینچنین گفته است که سازمان جهانی بهداشت، روزنامه‌نگاران مستقل یا اپیدمیولوژهای آمریکایی که می‌خواهند این ویروس مدهش را مغلوب کنند نباید با
таблиғи номатлуб ва дурӯғини чин бовар кунанд. дар иёлоти муттаҳида беш аз 200 000 нафар аз коронавирус сироят ёфтаанд ки қариб 4 000 нафар токунун фавтидаанд. тасвири воқеии рушди эпидемия дар чин барои таҳризии паҳншавии коронавирус дар ҷаҳон ва арзиши самаранокии чораҳои мубориза бар зидди он муҳим аст. мақомоти чин гузориш доданд ки 82 000 ҳолати сирояти коронавирус дар ин кишвар ба қайд гирифта шудааст ки 3300 нафари онҳо фавтидаанд. шумо хабарҳои тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунида истодаед. нисфи арзиши кӯмаки башардӯстона аз русия ба иёлоти муттаҳидаи амрико аз ҷониби фонди сармоягузории мустақили русия, қисми дигараш аз ҷониби амрико пардохт шудааст. дар ин бора намояндаи расмии вазорати корҳои хориҷии русия Мария Захарова изҳор доштааст. вай қайд кардааст ки фонди сармоягузории мустақим дар ҳамкориҳои тиҷории русия ва амрико нақши назаррас мебозад ва тиҷорати амрикоро дар русия дастгирӣ мекунад. ҳавопаймои Ан-124 русия ки дар он маводҳои тиббӣ ҷиҳати мубориза бо коронавирус қарор доштанд, рӯзи 1 апрел ба фурудгоҳи Нью-Йорк расид. созишнома дар бораи ҳамлу нақли ин гуна борҳо ҳангоми гуфтагӯи телефонии президентҳои русияву иёлоти муттаҳидаи амрико Владимир Путин ва Доналд Трамп ҳосил шуда буд. муовини якумин намояндаи доимии федератсияи русия дар назди созмони милали муттаҳид Дмитрий Полянский истисно накард ки русия метавонад дар сурати зарурат ба иёлоти муттаҳидаи амрико маҷмӯи нави ёрии тиббиро фиристад. ба гуфтаи вай, федератсияи русия ва иёлоти муттаҳидаи амрико таҷҳизоти тиббӣ асосан асбобҳои муҳофизати инфиродиро тақдим кардааст. сухангӯи департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико Морган Ортагус гуфт ки таҷҳизоти тиббӣ аз ҷониби иёлоти муттаҳида харидорӣ шуда ба агентии федералии идоракунии ҳолатҳои фавқулода супурда шудааст. ҳарду кишвар дар мавриди буҳронҳои гузашта ба ҳамдигар кӯмаки башардӯстона мерасонданд ва бешубҳа ин корро минбаъд низ идома хоҳанд дод. вақти якҷоя кор кардан барои шикасти душмани умумӣ ки ба ҳаёти ҳамагон таҳдид мекунад осонтар аст, гуфтааст сухангӯи департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико Морган Ортагус. полиси Украина дар робита ба вайрон кардани ҳолати карантинӣ бо мақсади пешгирии паҳншавии коронавируси навъи COVID-19 нисбат ба 35 нафар парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. иттилоъ додааст дафтари матбуотии дохилии Украина. ҳукумати Украина қаблан аз 12 март то 3 апрел дар тамоми муассисаҳои таълимии кишвараш карантин эълон карда ва чорабиниҳои оммавиро манъ карда буд. баъдтар мақомот аз сабаби хатари паҳншавии коронавирус карантинро то 24 апрел тамдид карданд. тибқи маълумоти охирини вазорати тандурустии Украина, шумораи сирояти гирифторон ба коронавирус дар ин кишвар ба 804 нафар расида, 20 нафар токунун ҷон доданд ва 13 нафари дигар шифо ёфтанд. аз оғози чораҳои карантинӣ дар кишвар муфаттишони полис ба 35 адад парвандаи ҷиноӣ боз карданд. 21 адади он тибқи қисми 1 моддаи 325 вайрон кардани қоидаҳо ва меъёрҳои пешгирии бемориҳои сироятӣ ва заруршавӣ аз омма ва 14 адад ба вайрон кардани қоидаҳои карантинӣ дар Украина ба ҷавобгарӣ кашида шуда истодаанд. дар ин бора дар телеграми вазорати корҳои дохилии Украина хабар дода мешавад. тибқи маълумот кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ инчунин бо сабаби вайрон кардани карантин қариб 15000 санадҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб додаанд. қайд карда мешавад ки барои таъмини низоми карантинӣ ва ҳифзи амнияти ҷамъиятӣ беш аз 25000 кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шабонарӯзӣ дар хидматанд. дар он минтақаҳои федератсияи русия ки ҳолати мустақили худнигоҳдорӣ дар хона бино ба сабаби паҳншавии коронавирус ҷорӣ гардидааст, то рӯзи 1 апрели соли ҷорӣ 1250 протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои нафароне ки маҳдудиятҳои муқарраршударо вайрон кардаанд тартиб дода шудааст. хабар медиҳад хадамоти матбуотии вазорати корҳои дохилии русия.
аз 1250 санади ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ 754 ададаш барои беэътиноӣ нисбати талаботи қонунии мақомоти расмӣ, 63 адад барои риоя накардани тартиботи ҷорикардаи мақомоти назорати беҳдоштӣ ва 433 адад санадҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар нисбати шаҳрвандони хориҷӣ ва ё шахсони бешаҳрванд тартиб дода шудааст, ки қоидаҳои вуруд ба Федератсияи Русия ё низоми будубошро вайрон карданд. дафтари матбуотии вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ҳамчунин илова намудааст, ки полис инчунин дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо одамоне ки ба низоми худнигоҳдорӣ дар хона риоя намекунанд корҳои фаҳмонидадиҳӣ мегузаронанд. таваҷҷӯҳи махсус ба пиронсолон ва гурӯҳҳои шаҳрвандон дар кӯчаву хиёбонҳо дода мешавад. шумо нашри хабарии барномаи иттилоотиро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. саломат бошед.